Аъузу биллаҳи минаш-шайтонир раҷим. Бисмиллаҳир Раҳмонир Раҳим. Ҳамди беҳад ва санои беаъдод ба Худое ки нури имон дод. Ғофир аст ва Раҳим ва Раҳмон аст, пок аз айб ва ширк ва нуқсон аст. Салавоти Худой ҳар соат бар расуле ки ҳаст аз ӯ тоат. Номи покаш Муҳаммади Арабӣ, роҳ намояндаи бузург ва сабӣ. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони азиз, дӯстони гиромӣ қадр, фаро расидани моҳи шарифи Рамазонро барои ҳамаи шумо аз самими қалб табрик ва муборакбод мегӯям ва аз Худованд оҷизона масъалат дорам: бор Илоҳо Парвардигоро, ҳама хубиҳо ва некиҳое ки дар ин моҳи шариф қарор дорад барои мо ва барои олами ислом истифода бурданро насиб бигардон. Парвардигоро, бор Илоҳо, ин моҳи шарифи Рамазонро моҳи пирӯзӣ ва нусрати ислом дар рӯи олам бигардон ва Худованд ба шарофати ин моҳи бузург ин вабоҳо ва балоҳое ки дар рӯи олам имрӯз тамоми ҷомеаро ба ташвиш овардаанд, Парвардигоро, бор Илоҳо, ин вабоҳо ва ин яъне балоҳоро аз ҷомеа дур бигардон ва Парвардигоро, он шахсиятҳо, он мусофирҳо ва муҳоҷирҳое ки бародарони азизи мо чӣ дар шаҳри Москва ва дигар шаҳрҳои ғарибӣ ки аз ин вабоҳо яъне бандагӣ карданд, вафот карданд, Худованд онҳоро ғариқи раҳмат, шоистаи ҷаннат бигардон, қабрҳошона пурнур, рӯҳҳошона шод, ҷоҳошона ҷаннат бигардон. Парвардигоро, барои онҳо дараҷаи шаҳодатро насиб бифармо ва бародарҳое ки аз ин беморӣ яъне бемор ҳастанд, Парвардигоро, барои онҳо шифои оҷили комил насиб бифармо. Парвардигоро, тамоми мусофирҳо ва муҳоҷирҳое ки аз ватан дур ҳастанд, онҳоро дар ҳифзи амонат нигаҳ бидор. Бор Илоҳо, ватани азизи моро аз ин вабоҳо, аз ин дардҳои табобат нашаванда дар ҳифзи амонат нигаҳ бидор. Омин ё Раббал оламин. Бародарони азиз, ин лаҳза мехоҳам як чизе дар боби фазилат ва яъне шарофати моҳи шарифи Рамазон ба шумо суҳбат дошта бошам, то инки аксари ҷавонҳои муҳтарами мо бидонанд ки ин моҳ чӣ моҳи бузург аст, чӣ моҳи шариф аст, чӣ моҳи муҳтарам аст, чӣ моҳи пурбаракат аст. Дар асл моҳи Рамазон моҳе ҳаст ки бандаҳое ки давоми як сол аз ибодат ва бандагии Аллоҳ дур ҳастанд, ин моҳ онҳоро аз ғафлат бедор карда ба сӯи ибодат ва бандагии Худо мехонад, ба сӯи ибодат ва бандагии Худо мекашонад. Ин моҳ хеле моҳи пурбаракат ва моҳи яъне ки пурфазилат ва пур аз хубиҳо ҳаст. Мутаассифона, агарчи имрӯзҳо дарҳои масҷидҳои мо баста ҳастанд, аммо ман ва шумо, бародарони бузургвори ман, ҳаракат дошта бошем ки аз ин моҳ истифода бибарем. Агарчи имрӯз дарҳои масҷид маҳкам ҳастанд, ба сабаби ин вабо аз рӯи эҳтиёт моҳоро манъ карданд то инки дар масҷидҳо ҷамоат дошта бошем ва ҷамоат таровеҳ хонем, аммо мо метавонем ки яъне намозҳои таровеҳмонро дар хонаҳо, яъне ду нафар, се нафар, як нафар ҳам ҳатто бошем, мо метавонем ки намози таровеҳ бихонем ва ҳаракат кунем ки дар лаҳзаҳои ин моҳ зикр ва тиловати Қуръон ва тавба ва истиғфор ва дуоҳо ва хайру саховатҳо дошта бошем. Аллоҳу Раббул Оламин дар сураи Бақара ояти 183 мефармоянд ки астаъизу биллоҳ: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Аллоҳу Раббул Оламин мефармоянд ки эй он зотоне ки имон овардаед, яъне эй муъминҳо ва мусалмонҳо, ман фарз гардондам барои шумо рӯза гирифтанро, ҳамчуноне ки фарз гардонда будум барои шахсиятҳое ки пеш аз шумо буданд. Яъне пеш аз ислом ҳам дар умматҳои гузашта рӯза гирифтан фарз буд, Аллоҳ Раббул-оламин дар охири оят фармуданд, ки лааллакум таттақун, то инки шояд инки шумо аз ҷумлаи бандаҳои муттақӣ, бандаҳои фармонбардор, бандаҳои худотарс ва парҳезгор бигардед. Яъне аз ҷумлаи беҳтарин бандаҳои Аллоҳ Раббул-оламин бигардед. Хулоса ва мақсади рӯза гирифтан тақво будааст, яъне ба Худо қариб шудан, дар даргоҳи Худо қурб пайдо кардан будааст, бародарони азиз, бузургвори ман. Ва паёмбари бузургвори мо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадисе ки Бухорӣ ва Муслим ривоят карданд аз ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу таъоло анҳу мефармоянд, ки ҷаноби паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки ман сома рамазона имонан ва иҳтисобан ғуфира лаҳу мо тақаддама мин занбиҳ ва ман қома рамазона имонан ва иҳтисобан ғуфира лаҳу мо тақаддама мин занбиҳ. Ҳар шахсияте ки моҳи Рамазонро рӯза бигирад аз рӯи имондориаш, аз рӯи инки яъне ки Рамазон ин амри Аллоҳ аст, фаризаи илоҳӣ аст, дастури худовандӣ аст, аз рӯи имондориаш, яъне ҳамчун фарз дониста ҳар шахсияте ки моҳи Рамазонро рӯза бигирад ва ба умеди савоб ки Худованд дар баробари рӯза гирифтани ин моҳ савоби хеле зиёде ваъда кардааст, ҳар инсоне ки ба умеди савоб ин моҳ рӯза бигирад, паёмбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки Худованд тамоми гуноҳҳои гузаштаи он шахсиятро мағфират мекунад, яъне мебахшад. Ва дар ривояти давоми ин ҳадис паёмбари бузургвор гуфтанд, шахсияте ки шабҳои ин моҳи Рамазон, яъне шаб зиндадорӣ кунад, яъне ки ибодат ва бандагӣ кунад, намози таровеҳ дошта бошад, зикр дошта бошад, шабҳои яъне Рамазон шаб зиндадорӣ кунад, Худованд аз рӯи имондориаш ва ба умеди савоб Худованд гуноҳҳои гузаштаи он шахсиятро яъне ки мебахшидааст. Дар ривояти дигар ки ин ҳадис ҳам Бухорӣ ва ҳам Муслим ривоят кардаанд аз ҳазрати Абӣ Ҳурайра разияллоҳу таъоло анҳу, паёмбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки иза ҷаа рамазон футиҳат абвобул ҷаннати ва ғуллиқат абвобун нор ва суффидатиш шаётин. То вақте ки моҳи Рамазон омад, яъне моҳи Рамазон расид, Худованди бузургвор тамоми дарҳои ҷаннатро кушода мегардонад ва дарҳои дӯзах, дарҳои ҷаҳаннам ва дӯзахро яъне маҳкам мегардонад ва шайтонҳоро дар ин моҳ Аллоҳ Раббул-оламин занҷирбанд мекунад. Дар ривояти дигар ки ин ҳадис ҳазрати имом Аҳмад ва Насоӣ дар сунани худ овардаанд аз ҳазрати Абӣ Ҳурайра разияллоҳу таъоло анҳу мефармоянд, ки ҷаноби паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам кана расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам юбашширу асҳобаҳу биқудуми шаҳри Рамазон. Буд ҷаноби паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд ки паёмбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам башорат медод асҳоби худро, яъне ба қудум, ба ташриф овардан ва ба расидани моҳи Рамазон. Фаяқул, паёмбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам мегуфтанд, ки ҷаакум шаҳру Рамазон, омад барои шумо, яъне расид барои шумо моҳи Рамазон. Шаҳрун муборакун, ин моҳ моҳи пур аз баракат аст. Ин моҳ моҳе ҳаст ки дар ин моҳ навъи хубиҳо ҳаст, яъне баракат дар ибодат, баракат дар ризқ, баракат дар дигар яъне ҳаёти инсоният. Худованд дар ин моҳ баракат зиёд мекунад. Катабаллоҳу алайкум сиямаҳу фиҳ, Аллоҳ Раббул-оламин барои шумо рӯза гирифтани дар ин моҳ фарз гардондааст, яъне ихтиёрӣ нест. Шояд баъзе инсонҳое ки солим ҳастанд, саломат ҳастанд, яъне узр надоранд, онҳо фикр кунанд ки рӯза гирифтан ин моҳ ихтиёрӣ бошад. Албатта ин ихтиёрӣ нест, Аллоҳ Раббул-оламин фарз гардондааст. Аммо баъзе инсонҳое ки бемор ҳастанд ва қувват надоранд ва тоқат надоранд ё инки дар сафар ҳастанд, Аллоҳ Раббул-оламин барои онҳо яъне хӯрданро иҷозат додааст ва аз рӯзҳое ки саат шуданд ва саломат шуданд, баъд аз он ин қазои рӯзаҳошонро мегиранд. туфтаҳу абвобул ҷаннати ва туғлақу фиҳи абвобул ҷаҳим. Худованд дар ин моҳ дарҳои ҷаннатро кушода мегардонад ва дарҳои дӯзахро маҳкам мекунад. Ва туғаллу фиҳи шаётин, ва шайтонҳоро дар ин моҳ Аллоҳ Раббул-оламин занҷирбанд ва маҳкам мегардондааст. Ва фиҳи лайлатун хайрун мин алфи шаҳрин. Дар ин моҳ як шабе ҳаст, ки ибодат кардан, истифода бурдан, яъне аз он шаб беҳтар аст аз яъне ибодати 1000 моҳ, аз 1000 моҳ дида ибодати он шаб беҳтар аст. Ман ҳурима хайраҳа фақад ҳурима. Шахсияте ки аз хубиҳои ин моҳи Рамазон ё инки хубии шаби қадр агар худро маҳрум гардонд, бенасиб гардонд, ӯ шахсият яъне ки аз тамоми хубиҳо ва некиҳо худро маҳрум, бенасиб гардондааст. Яъне инсоне ки ҳаракат накард барои истифода бурдани ин моҳ, ӯ шахсият худро маҳрум ва бенасиб гардондааст. Ва дӯстои Худо мефармоянд, ки моҳи Рамазон дар мобайни яъне 11 моҳи дигар, ки ҳамроҳи моҳи Рамазон 12 моҳ мешаванд, моҳи Рамазон дар мобайни яъне 11 моҳ мисли ҳазрати Юсуф алайҳиссалом дар байни бародарҳош ҳаст. Чӣ навъе ки 11 бародар ҳазрати Юсуф алайҳиссаломро ранҷ доданд, озор доданд, қасди куштан карданд, яъне аз падари бузургворшон уна ҷудо карданд ва ба як яъне қимату нархи ночизу андак ӯро фурӯхтанд, чӣ навъе ки яъне бародарҳо ба ӯ ҷабру зулм карданд ва охир вақте ки ба ҳазрати Юсуф алайҳиссалом мулоқот карданд, вохӯрӣ карданд, рӯпарӯ шуданд, ҳазрати Юсуф алайҳиссалом ҳама онҳоро бахшид. Дӯстои Худо мефармоянд, ки моҳи Рамазон дар байни 11 моҳ мисли ҳазрати Юсуф дар байни бародарҳош аст. Яъне инсон давоми 11 моҳ гуноҳ мекунад, маъсият мекунад, нофармонбардорӣ Парвардигор мекунад, аммо ба сабаби яъне истифода бурдани моҳи Рамазон, рӯза гирифтани моҳи Рамазон, ба сабаби яъне зикру таровиҳу тиловати Қуръону тавбаву истиғфори моҳи Рамазон Аллоҳу Раббулъоламин ҳама гуноҳҳои ӯ шахсията бахшида мегардонад. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ривояти дигар, ки ин ҳадис ҳам ҳадиси саҳиҳ аст, ки ҳам Бухорӣ ҳам Муслим ривоят кардаанд, аз ҳазрати Саҳл разияллоҳу таъала анҳу мефармоянд, ки пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд, ки инна фил ҷаннати баба юқолу лаҳу райён. Дар ҷаннат як даре ҳаст, як дарвозае ҳаст, ки номи ӯ дар дари Райён ҳаст. Вақте маънои Райён мо дар шарҳҳо нигоҳ кардем, Райён яъне ҷои истироҳатгоҳ мешавад, ҷое ки боду ҳавои тоза дорад, яъне боду ҳавои хуш дорад, боду ҳавои хуб дорад. Дар ҷаннат як даре ҳаст, дарвозае ҳаст, ки номи он дарвоза дарвозаи Райён ҳаст. Ҳатто дар ривоятҳои дигар ҳаст, ки пайғамбари бузургвор гуфтанд, ки фаман кона аҳлу сиёми дуъя мин боби райён. Ҳар инсоне ки аҳли рӯза боша, яъне инсоне шахсияте боша, ки аз моҳи Рамазон рӯза гирифта боша, ба сӯи ӯ дар рӯзи қиёмат фарёд мекарда мешудааст аз дари Райён, ки биё аз ман дохили ҷаннат шав. Дар ин ривоят пайғамбари бузургвор гуфтанд, дар ҷаннат як даре ҳаст, ки номи он дар Райён ҳаст, яъне ки Райён ном дорад. Ядхулуна минҳу соимун явма алқиёма. Аз он дари Райён рӯзадорҳо, рӯзагирҳои моҳи Рамазон дар рӯзи қиёмат яъне дохили ҷаннат мешаванд. Ла ядхулу минҳу аҳадун ғайруҳум. Ғайр аз рӯзадорҳо ҳеҷ фарде, ҳеҷ нафаре, ҳеҷ шахсияте аз он дар дохили ҷаннат шуда наметавонад. Яъне баъзе аз муҳаддисҳо мефармоянд, ки дар рӯзи қиёмат баъзе аз инсонҳои гунаҳгор, баъзе аз инсонҳои ҳелагару маккор он рӯз мехоҳанд, ки яъне дар байни рӯзагирҳо, рӯзадорҳо ба ҷо шуда худро пинҳон карда аз он дари Райён дохили ҷаннат шаванд, аммо он рӯз дигар ҳелаву найранги онҳо ба кор намеояд, малоикаҳо онҳоро ҷудо карда аз байни рӯзадорҳо мегиранд. Яъне аз ин дари Райён дар рӯзи қиёмат инсонҳои рӯзадор дохили ҷаннат мешаванд. Юқолу айна соимун фаяқумун. Он рӯз гуфта мешудааст аз ҷониби яъне намояндаҳои Парвардигор, малоикаҳои илоҳӣ, ки дар куҷо ҳасте ай рӯзадорҳо, ай рӯзадорҳо, шумо дар куҷо ҳасте? Он лаҳза рӯзадорҳо қоим мешуданд, яъне аз ҷо мехестанд ва аз ин дари Райён дохили ҷаннат мешуданд. Ла ядхулу минҳу аҳадун ғайруҳум. Ғайр аз ин рӯзадорҳо ҳеҷ ягон нафаре, ҳеҷ ягон аҳаде аз он дари Райён дохили ҷаннат шуда наметавонистааст. Фаизо дахалу уғлиқа. Вақте ки яъне ин рӯзадорҳои муҳтарам аз дари Райён дохили ҷаннат шаванд, Он дар яъне маҳкам карда мешудааст. Фалам ядхул минҳу аҳадун, ғайр аз ин рӯзадорҳо ҳеҷ аҳаде, ҳеҷ фарде, ҳеҷ нафаре наметавонад, ки дигар яъне аз он дари Райён дохили ҷаннат шавад. Бубинед, бародарони азизи бузургвори ман, ки ин ҳадис башорати инро дорад, ки ман шумо вақте ки аз ин моҳи Рамазон рӯза гирифтем, истифода бурдем, иншоаллоҳу раббулъоламин дар рӯзи қиёмат Аллоҳу раббулъоламин моро аз он дари Райён дохили ҷаннат мегардонад. Дар ривояти дигар ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу таоло анҳу ривоят кардан, мефармоянд, ки ин ҳадис ҳадиси саҳиҳ аст. Ҷаноби пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд, ки ассияму ҷуннатун. Гуфтанд, рӯза ин як сипаре ҳаст. Сипар он асбобе, ки инсонҳое, ки яъне дар ҷангҳо, дар ғазваҳо иштирок мекунанд ва як чизе доранд, ки сари роҳи худро аз тирҳову яъне аз шамшерҳо нигаҳ медоранд, он аз сипар гуфта мешавад. Ҷаноби пайғамбар гуфтанд, ки рӯза, яъне рӯзаи Рамазон, рӯзаи фарзӣ, ин як сипаре ҳаст, яъне як пеши роҳгирандае аст, ки инсона аз оташи дӯзах нигаҳ медорад. Яъне сипаре ҳаст рӯза. Фала ярфут вала яҷҳал. Вақте инсон рӯза гирифт, бояд беҳудагӯӣ надошта бошад, яъне ҳар гуфтори дунявӣ, гуфтори маъсияту гуноҳ, гуфтори бад надошта бошад ва ба шахсияте ҳам бояд ҷанҷол накунад инсон. Ва ин имруун қоталаҳу ав шатамаҳу фаляқул инни соимун марратайни. Вақте шахсияте агар ҳамроҳи шумо ҷанҷол кард ё ин ки шуморо заданӣ шуд, ҷаноби пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки шумо ду бор бигӯед, ки инни соимун, инни соимун, яъне ман рӯзадор ҳастам, ман рӯзадор ҳастам. Шориҳҳои ҳадис ин ҳадисро маъно карданд, ки як бор инсон ба сӯи худ бигӯяд, ки ай шахсият, ай фалонӣ, ту рӯзадор ҳастӣ, мабодо ҷавоб нагардонӣ. Дафъи дигар ба сӯи инсоне, ки дашном дод ё ҳақорат кард ё сухани бад гуфт, ба сӯи ӯ бигӯ, ки рӯзадор ҳастам. Ва пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам дар давоми ҳадис мефармоянд, ки валлади нафси биядиҳ лахулуфу фамми соим атябу индаллоҳи таоло мин риҳил миск. Тан қасам ба номи ҳамун Аллоҳе, ки ихтиёри ҷони ман дар яди қудрати ӯ ҳаст, бӯи даҳани рӯзадор дар назди Худованд хушбӯтар аст, яъне аз бӯи мушк дида. Яъне имрӯз инсонҳо рӯза мегиранд, вақте ки даҳонҳоро ба ин яъне чизҳое, ки пастаҳову даҳоншӯие, ки имрӯз ҳаст, вақте намешӯянд, даҳонҳои онҳо яъне бӯ мегира, нороҳат мешаванд. Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ин бӯи даҳани шумо, ай рӯзадорҳо, дар назди Худованд аз бӯи чӣ? Аз бӯи мушк дида хушбӯтар аст. Ятруку таамаҳу ва шарабаҳу ва шаҳватаҳу мин аҷли Аллоҳу раббулъоламин. Ин давомаш, ки давоми ҳадиси қудсӣ ҳаст. Ҳадиси қудсӣ ҳадисеро гуфта мешавад, ки пайғамбари бузургвор аз забони Аллоҳу раббулъоламин яъне ривоят карданд. Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд, ки Аллоҳи бузургвор фармудаанд, ки тарк кардааст ин бандаи ман таомашро ва шаробашро ва шаҳваташро ба хотири ман. Яъне инсон вақте рӯза мегирифтааст, рӯзаро ба хотири Аллоҳ мегирифта. Аллоҳ раббулъоламин мегӯяд, тарк кардааст хӯрданашро, нӯшиданашро ва шаҳваташро ба хотири ман. Ассияму ли ва ана аҷзи биҳи. Аллоҳу раббулъоламин мегӯяд, ки ин рӯза барои ман аст ва ман дар баробари рӯзааш барои ин бандам яъне ки аҷру савобу подоша адо мекунам. Яъне савоби дигар амалҳо, намозу ҳаҷу закоту дигар амалҳоро дар рӯзи қиёмат малоикаҳо адо мекардаанд, аммо савоби рӯзара дар рӯзи қиёмат Аллоҳу раббулъоламин гуфтанд, ки ман худам адо мекунам. Дар ривояти дигар пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд, ки атокум Рамазон. Гуфтанд, омад расид барои шумо моҳи Рамазон, яъне моҳи ибодат, моҳи фазилат, моҳи баракат. Дӯстои Худо калимаи Рамазонро як маънои хеле зебое кардаанд, ки ҷоӣ аст инам барои шумо, бародарони бузургвор, бигӯем. Мефармоянд, ки Рамазон иборат аз панҷ ҳарф аст, иборат аз реҳ аст, аз мим аст, аз зот аст, аз алиф аст ва аз нун аст. Ҳар ҳарфи ин як маъное дорад. Яъне ибтидои он ки ҳарфи ре ҳаст, ре маъно далолат барои чӣ мекарда аст? Ба раҳмат. Яъне ин моҳ моҳи раҳмат аст. Мо дар ривоят ҳам дорем, дар ривоятҳо ҳам ҳаст ки пайғамбари бузургвор гуфтанд ки аввалуҳу раҳматун, 10 рӯзи аввали ин моҳ раҳмат аст, ва авсатуҳу мағфиратун ва охируҳу итқун минан нирон. Ва 10 рӯзи байнаш рӯзҳои мағфират, яъне бахшишу покиза шудан аз гуноҳ ҳастанд, ва 10 рӯзи охираш рӯзҳои наҷот ёфтан ва халос шудан аз оташи ҷаҳаннам ва дӯзах ҳастанд. Пайғамбари бузургвор гуфтанд ки омад барои шумо, яъне моҳи Рамазон. Реш гуфтем раҳмат, мимаш моҳи мағфират, моҳи покиза шудан аз гуноҳ, яъне зоташ моҳи замонат ки дар ин моҳ Аллоҳу Раббулъоламин ваъда карда аст ки бандаҳома, яъне дар ҳифзи амони худум, моҳи башорат, моҳи мағфират аст, яъне бандаҳома нигаҳ медорам. Ва алифаш яъне далолат ба сӯи амонат, амният дошта аст ки дар ин моҳ Аллоҳу Раббулъоламин бандаҳоро азоб намекарда аст, ва нунаш далолат ба наҷот дошта аст, яъне дар ин моҳ Аллоҳу Раббулъоламин бандаҳои итоатгар ва фармонбардори худро, яъне ки аз азобу ғазабу қаҳру ҷаҳаннаму дӯзахташ наҷот медода аст. Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам дар давоми ҳадис фармудаанд ки шаҳру барака, гуфтанд ин моҳ моҳи некиҳо ҳаст, моҳи баракат аст. Иншоаллоҳ аз Худованд умед аст ки дар ин моҳ Худованд ризқи бандаҳои фармонбардорро зиёд мегардонад ва аз Худованд умед аст. Бибинед ки баракат дар ибодат шудааст ки аз ин пас иншоаллоҳ Раббулъоламин мо ва шумо таровиҳ мехонем, тиловати Қуръон дорем, тасбиҳу зикр мегӯем. Инҳо ҳамаш баракат дар ибодат ҳастанд. Яғшокумуллоҳу фиҳ, Аллоҳу Раббулъоламин дар ин моҳ бандаҳои рӯзадору ибодатгарро аз қаҳру ғазабу азобаш дар ҳифзу амонаш Худованд нигаҳ медоштааст, нигаҳбон мешудааст. Фаюнзилу раҳма, тамоми лаҳзаҳои ин моҳ лаҳзаи нузули раҳмат ҳастанд. Худованд раҳмати худро дар ҳаёти шахсиятҳои рӯзагир, рӯзадор Парвардигор нозил мефармудааст. Ва яҳутту лхатоя, Худованд хатоҳову гуноҳҳои инсона дар давоми ин моҳ яъне маҳву нобуд мекардааст, аз инсон дур мекардааст. Ва ястаҷибу фиҳи дуо, дар ин моҳ Худованд дуоҳои инсонҳои рӯзадорро иҷобат мекардааст. Ҳатто дар ривояти дигарам ҳаст пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки дар ҳолат лаҳзаи ифтор кардан лаҳзаи иҷобати дуо ҳаст. Ману шумо бародарони бузургвори ман, хусусан шахсиятҳои мусофиру муҳоҷире ки аз ватан дур ҳастед, дар ин лаҳзаҳо дуо дошта бошем ки Худованд моро аз ин балоҳо, аз ин вабоҳо дар ҳифзи амонаш нигаҳ бидорад ва Худованд ин балоҳову вабоҳоро аз ҳаёти мо дур бигардонад. Иншоаллоҳу Раббулъоламин Аллоҳи бузургвор дуои моро қабул мекунад. Иншоаллоҳ аз Худованд умед аст ки Парвардигор дуои моро қабул мекунад. Яъне дуои инсони рӯзадор дар даргаҳи Худованд қабул мешудааст. Дар ҳолати рӯзадориш дар ривояте омадааст, дар ривояти дигар назди ифтор карданаш инсони рӯзадор дуое дорад ки он рад намешавад. Пеш аз ифтор кардан, пеш аз инки он як хирморо дар даст мегирӣ ё як яъне об дар даст мегирӣ барои ифтор кардан, ибтидо дуо дошта бошӣ то инки Худованди бузургвор яъне ки ин вабову балоҳоро аз ҳаёт дур бигардонад. Янзуруллоҳу ило танофусикум фиҳ, пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки Аллоҳу Раббулъоламин лаҳзаҳои ҳаракати шуморо назар мекунад. Яъне инсони рӯзадора он лаҳзае ки ману шумо рӯзадор ҳастем, рӯзҳо чеҳраи мо, лабҳои мо хушк мешаванд, бадани мо беқувват мешавад, ё инки шабҳо дар намози таровиҳ ҳастем, дар тиловати Қуръон ҳастем, дар тасбиҳу зикр ҳастем, ин лаҳзаҳоро Аллоҳу Раббулъоламин аз ману шумо яъне ки чӣ кор мекардааст? Аллоҳу Раббулъоламин тамошо мекардааст. Ва юбоҳи бикум малоика, Аллоҳи меҳрубон дар байни малоикаҳош мубоҳот мекардааст, яъне малоикаҳоро бар рухи ин инсонҳои рӯзадор мекашондааст, ба сӯи малоикаҳо мегуфтааст ки бибине ки ин бандаҳои ман дар ин рӯзҳо рӯза гирифтанд, шабҳоша таровеҳ мехонанд, тиловати Қуръон доранд, тасбеҳу зикр ва тавба ва истиғфор доранд. Яъне ин ҳаракатҳои моро Худованд ба сӯи малоикаҳо нишон медодааст. فأروا الله من أنفسكم خيرا. Паёмбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам барои мо тавсия карданд, насиҳат карданд, ки эй умматҳои ман, аз яъне ҳаракатҳои худ, ибодатҳои худ, тиловатҳои худ, зикрҳои худ, тавба ва истиғфори худ ба Аллоҳ Раббул-Оламин ро зиёдтар нишон медиҳед. Яъне зиёдтар ҳаракат дошта бошед, то инки Аллоҳ Раббул-Оламин вақте ба сӯи шумо тамошо кард, шуморо назари раҳмат кард, яъне ин амалҳои хуб ва неки шуморо бибинад. Дар охир паёмбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله. Тан аз ҳама бадбахттарин шахсият ҳамун инсоне ҳаст, ки дар ин моҳ худро аз раҳмати Аллоҳ маҳрум ва бенасиб мегардонад. Яъне бадбахт ва бенасиб ва маҳрум шахсияте ҳаст, ки аз лаҳзаҳои нуронӣ, аз лаҳзаҳои тиллоии ин моҳ яъне истифода намебарад. Дар ривояти дигар паёмбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд, ки إن للصائم فرحتان، فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء ربه. Гуфтанд, барои инсони рӯзадор, яъне барои шахсияти рӯзагир, ду хушҳолӣ ҳаст, ду хурсандӣ ҳаст. Якумин хушҳолии он вақти ифтор карданаш аст. Дар асл инсон вақте рӯза мегирад, рӯза ба поён мерасонад, вақти ифтор вақте мерасад, чӣ қадар хушҳол ва хурсанд дар назди он суфра ва дастархон менишинад ва лаҳза ба лаҳзаи яъне чира вақти ифтор кардана интизорӣ мекашад. Вақти ифтор кардан ки расид, чӣ қадар хушҳол ва хурсанд мешавад ва ин шахсият ифтор мекунад. Ва дуюмин хушҳолӣ ва хурсандии инсони рӯзадор вақти дидори Аллоҳу Раббул-Оламин аст. Вақте дар охират дар ҷаннат Аллоҳу Раббул-Оламин дидорша барои аҳли ҷаннат нишон медодааст, ба сӯи инсони рӯзадор мегуфтааст, ки эй инсони рӯзадор, имрӯз дар баробари ин рӯзаи гирифтагият дидори ман барои ту насиб бод. Яъне ки Аллоҳу Раббул-Оламин барои инсонҳои рӯзадор ваъдаи дидор кардааст. Ба ҳамин хотир ман шумо бародарони азизу бузургворам ҳаракат дошта бошем, ки аз лаҳзаҳои нуронӣ, аз лаҳзаҳои тиллоии ин моҳ, аз лаҳзаҳои ғанимати ин моҳ истифода бибарем. Агарчи имрӯз дарҳои масҷидҳо бар рӯи мо баста ҳастанд, агарчи имрӯз мо ҷамоатҳои зиёд надорем, аммо дар хонаҳо ҳар ҷое бошем, 2 нафар ва 3 нафар ҳаракат кунем, намози таровеҳ бихонем, ҳаракат кунем, яъне зикр ва тасбиҳ ва тавба ва истиғфор дошта бошем. Парвардигоро, бор илоҳо, барои олами ислом ва барои тамоми бародарони азизи мусалмони ман, хусусан барои мардуми шарифи тоҷик ва Тоҷикистони ман, Парвардигоро, истифода бурдани аз ин моҳ насиб бигардон ва Парвардигоро, ин моҳ сабаби покиза шудан аз гуноҳ барои мо бифармо. Парвардигоро, бор илоҳо, ба шарофати ин моҳи бузург исломи азизи моро дар рӯи олам ғолиб бигардон. Парвардигоро, душманҳои ислом хор ва забун ва нест ва нобуд бигардон. Парвардигоро, ҳукм ва қонуни Қуръонро дар рӯи олам ҳоким бигардон. Парвардигоро, аз ин вабоҳо, аз ин балоҳо, аз ин дардҳои табобат нашаванда олами ислом, хусусан мардуми шарифи мо ва бародарҳои бузургвори мусофир ва муҳоҷири моро дар ҳифз амон нигаҳ бидор. Он чанд бародаре ки аз ин вабо вафот кардаанд, чӣ дар шаҳри Москва ва дар шаҳри яъне Ижевск ва Новосибирск ва дигар бародарҳо ки барои мо хабар кардаанд, Парвардигоро, онҳоро раҳмат ва мағфират бигардон, қабрҳошона пурнур, рӯҳҳошона шод, ҷоҳошона ҷаннат бигардон. Парвардигоро, дар баробари ин мусибат барои аҳли байтшон сабри ҷамил ва аҷри ҷазил насиб бифармо. Парвардигоро, он бародарҳое ки имрӯз яъне дар хонаҳо ҳамчун карантин гуфта нишаста ҳастанд, аз корҳо дур ҳастанд, баъзе онҳо дар ҳолати душворӣ ва мушаққат ва мушкилӣ қарор доранд, Парвардигоро, мушкилиҳошонро осон бигардон, барошон ризқи фароғ, ризқи беминнат насиб бифармо. Парвардигоро, бор илоҳо, бахти саодати дунё ва охират барои мо насиб бигардон ва хотимамонро ба хайр бигардон. Парвардигоро, бор илоҳо, истифода бурдан аз ин моҳ, аз ин моҳи нур, аз ин моҳи баракатро барои мо насиб бигардон. Ва саллаллоҳу таъоло ало хайри халқиҳи мавлоно Муҳаммадин ва олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин ё арҳамар роҳимин.